نثار محمد. солҳое ки тоҷикистон дар ҳайати давлати дигар мақоми мухториятро дошт ва овози тоҷикон камтар шунида мешуд, ӯ хомӯш нанишаст. ба ҷои шикоят китоб навишт, ба ҷои тарс дониш паҳн кард ва ба ҷои хомӯшӣ маърифатро тарғиб намуд. ӯ медонист миллате ки намехонад оянда надорад. аз ҳамин рӯ дарс гуфт, навишт, бедор кард ва барои наслҳо роҳи илмро равшан намуд. чун замони торик фаро расид, аввал равшанфикрон ба чашм намоён мешаванд. ӯро низ фишорҳо иҳота карданд. бехабар аз он ки андеша ҳаргиз тир намехӯрад ва маърифат куштанӣ нест. имрӯз ҳар китобе ки бо забони тоҷикӣ хонда мешавад, ҳар мактабе ки дониш меомӯзонад ва ҳар насле ки бо савод ба камол мерасад, гӯё идомаи роҳи нисор муҳаммад аст. ӯ рафт, аммо нури маърифатеро ки фурӯзон кард, ҳеҷ гоҳ хомӯш нахоҳад шуд.